дар асоси супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷараёни сафари корияшон дар шаҳри Панҷакент дастур доданд, ки дар масъалаи захира намудани озуқаворӣ аз ҷумла консерваҳои гуногун ҳама бояд саҳми худро гузоранд. Дар шаҳри боостонии Панҷакент занони кадбону зиёданд. Ҳар як зан мехоҳад ва кӯшиш менамояд, ки кадбону бошад. Зиндагӣ ҳам собит сохтааст, ки бонувони ҳунарманд аз ҷумла кадбону ҳамеша камёбу муваффақ шаванду буҷети оиларо ғанӣ созанд. Рӯзгори бонуи хирад Алесия Шодмон ва фикри болоро бобати воқеан ҳам кам набудани бонувони ҳунарманд собит месозад. Зимни сафари корӣ муовини раиси вилояти Суғд Зайнур Азимӣ аз манзили ин зани ҳунарманд дида намуда ба ҳунари кадбонугии ӯ аз наздик ошно гардида баҳои баланд дод. Алесия Шодмонова зиёда аз 1000 банка барои захираи зимистони солҳои 2020 ва 2021 консерваҳои гуногун аз ҷумла фишурдаи бодаринг, 2 нави икра, хӯришҳо аз бодаринг, карам, помидор, қаламфури булғорӣ ва ғайра. Инчунин аз меваҳо шафтолу, ангур, олболу, қаролу, нок, мурӯд, хулфинай, зардолу, гелос, биҳӣ ва ғайра шарбатҳои лазизи ташнашикан ва мураббо омода намудааст. Алесия Шодмонова бо Хушбахт Усмонов 25 сол ҳаёти оилавӣ дорад ва онҳо дар зиндагии якҷоии худ соҳиби 4 нафар гулдухтарони зебо мебошанд. Ин зани оқила Отифаи ҳусн дар донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ба ҳайси омӯзгори фанни забони русӣ 12 сол инҷониб кору фаъолият дошта, дар баробари ин масъулияти худ ӯ ба донишҷӯён нозукиҳои ҳунари кадбонугиро низ омӯзонида то имрӯз 200 нафар донишҷӯёни шаҳру деҳоти Панҷакентро бо нозукиҳои пазандагиву созандагӣ ошно сохта. Ҳамчунин дар назди донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент маҳфили dastoни моҳиро дорад. ин маҳфил имкон медиҳад то занону бонувон дар он иштирок намуда аз ҳунари хоси ба онҳо зебанда кадбонугӣ ба хубӣ ошно гарданд. зимни наворбардорӣ ин зани порсо тарзи дуруст тайёр намудани шарбатро аз меваҳо чунин нишон дод. тамошобинони азиз, ман мехоҳам ба шумо тарзи дурусти омода намудани шарбати шафтолу ва ангурро нишон диҳам. барои омода намудани шарбати шафтолу ва ангур чунин меваҳо даркор.
бока нимдagi об андохтем, баъди ки 5 минут вақт гузаштанаш, даштар меҷӯшонем. Баъд аз ним стакон шакар ин дигар намуди шафтолу. аз сабаби ки шафтолу қалон ҳаст, барои ин пора карам дар дурни бока меандозем.
روزگار الیسا شادمان و بار دیگر می تواند دلیل باشد که هنرمند هیچ وقت خور نمی شود و روزگار خود را محض توسط کدبانو بودنش شکوه و تراوت و برکت بیشتر می بخشد و بیهوده هم بزرگ نفرموده است. هنر آموز کس هنرمنده در کشایی کنه نه در بنده. برنامه را برای شما آماده و پیشکش نمودند مؤلف دلشاده حلیم و نواربردار و تنظیمگر خیوم جورایف.